Microphone Records. ҳаёти ма мисли зиндонай рӯи варақ ашком резонай заиманес то қама мондам фақат ай пушташ нолидам хондам кабинкай торик микрофон пешам доду фарёд ки кини гӯшам ҳаёти мара заима сухти аймати нара гуфтам ты рафти қати умрх долга намерай рӯзе мефаҳми у вақт ба дерай ёд дори зай рӯзои пеша чӣ хе будем мо бету намеша мегуфти неки ҳамаш дурӯғ буд баъде ки рафти хона курдуд буд имрӯз ма бету дунё берангай ту дил надори дай сангай ашки мардрех номус надори ҳаёт ма сухти чӣ мақсад дори бугӯ ту мада ки ма ором шам назанам ҳичи мехом ишор шам ма ёд кардам ҳишёри ма ёд кардам рӯзои хирсанди ма алкоголдум бадам намондам бурдам пад сара кишти барот ма мурдам дил ба ту додам вале кори хато кардам надонистам ки ту ханҷар мезани ба дили сардам дунёи ман торик аст бе ту будан намехоҳам дунёи ту рангин аст фаромӯш карди медонам раҳм нест ту да як зарра ту даст ба дасти қатиштивара суратота дидам қатиши дае плокот партофтагиши айма ба ҷока неки ма дидам шави хоҳум да хоҳум дидам дастша сарте ҳаром на қапша крем да ҳолаш одами барша дили ма гирён охирон ҳарфум баъди уқа кор наё тарафым кади ту дафм лезва да дастмай баридам хунши драгои даст ма ҳама хушорши дил ёд дора сефи дили ма коти ту дора ту бугу чикнам ба и қадарда дрост бугу мада нагу ки карда ки дига нестам ма давно мурдам се сол осон нест ки ғамта хурдам ту мара чорни кади да телет мада мақул буд пешина фелет рӯзе ба қадрам мераси зай ҳаму вақтрам чорни хай дунёи ман торик аст бе ту будан намехоҳам дунёи ту рангин аст фаромӯш карди медонам. Сомонаи мо дар YouTube Xavik TG.